ман агар инро ёбам то субҳ мушт мезанам, аммо гуфтам ба хотири духтарча кори савоб кунам. ту дар инҷо чӣ гум кардия? ҳамёнатонро афтондед. акнун бо ту ҳамсоя шудем. барои ту ба дастони худам шӯрба пухта овардам инҷурӣ. он дар дохили ин қаҳваҳо чӣ меандозӣ? маззае ки қаҳваҳои ту дорад аз ҳеҷ кас надорад. дар ҳами якумуш як 200 кило тилло меёвам. ҳоло ҳамон зан ва кӯдакро наёфтед? ин чӣ хел калиди машин аст? оригинал аст, кори дастист. инҷо мунтазири баромадани онҳо мешавем. акаунал ба мамадулла ҷурғота барам ташкил биёрам кишинай. полис таслим шавед, таслим шавед. каме бибинед ки ягон тош падари ӯ ҳаст ё нест. падари суман аст ҳамин одам. падари суман ҳамин аст.